Hoji компота чиқади бародарое ки дар шаҳри Санкт-Петербург қарор дорем ки шаҳри Санкт-Петербург меҳмонӣ омаданем. Инҷа ба чӣ доред шумо? Бародарои азиз, иҷода боша авиакассаи Исмоили Тоҷӣ дестена фақат як чӣ гуфтанем. WhatsApp дар нависонен ё ин ки занг занем. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракат. Бародарое ки дар шабакаи Бобои Лангарӣ обуначен, ин авор дар шабакаи Бобои Лангарӣ мебирояд ва бо шумо ҳастам Исмоили Тоҷик. Дар номи видео канали ман прикрепит карагай. Кадом бародарое ки медонен, мешиносен, дироен дар шабакаи нави мо, шабакаи асосии худмонай обуна шавен, дастгирӣ кунен. Дар пасманзари мо ҷои кормонай боз дар давом видео нишон метем чӣ ай чӣ гапай. Бародарое ки дар шаҳри Санкт-Петербурген чӣ хел ҷои мо мебиёнед? Ин метрои Приморский ай, сеюм линия баъди Василасроски Приморский мешавад. Диден уна мардум буромаде саёни мо ҳамин метро ҳам хел рост буромади. Ина Бургер Кинг, ин магазини Подружка иҷаро нишон те. Ин иҷа Железноводская 68 намисол мегӯяд. Ин Железноводская 68. Ин иҷа ҷои мо ай. Ина минимаркет 24 соата караги уна парнаи мясо паримаркет ҳамин ҷои мо ай. Хулоса ҳамаи шуморо интизорум. Кадом бародарое ки Питер меҳмонӣ мебиёен ё ин ки дар Питер кору фаъолият мекунен, биёен дастгирӣ кунен, биёен қуртобхона, мақсад қуртоби ёдчагӣ, ҳама авқотои ёдчагӣ ҳамаш дастгиритона интизор дорем. Бародарое ки дар шаҳри Санкт-Петербург қарор дорем ё ин ки шаҳри Санкт-Петербург меҳмонӣ омаданен, меҳмонӣ мебиёен, марҳамат кунен ба чойхонаи мо, ба қуртобхонаи мо. Мо ҳамаи шуморо интизорем. Адресҳо дар рӯи экран мебиро. Ин видео дар канали Бобои Лангарӣ мебирояд. Дар названи видео номи канали мо ҳастай. Дуроен шабакаи моро ҳам дастгирӣ кунен. Бародарои азиз, иҷода боша авиакассаи Исмоили Тоҷӣ дидестена дар инҷа номерои телефону мондагӣ ва ин де тарафада тамоми намуди доруҳои табобатӣ ай ҳамин 4 нитимин сар кардагӣ ба ҳама намуди доруҳо ҳастай барои зиёд кардани қувваи мардонаву барои мӯи сар рехтагӣ, одамои калу, одамои беришу, барои ҳамаш ҳастай. Ин иҷада фитосвеча ҳастай барои простатит, геморрой, хунук гирифтагиҳо 4 нитимина тозааш, ҳулба. Хулоса чӣ намуди беморие ки ҳастен муроҷиат кунен дар номерои дар рӯи экран будагӣ, номерои телефони хидмат. Иншааллоҳ ки дар хизматем. Дар ин тараф боша ҷойнамоз, тасбеҳ, чанд ҳамун ҷойнамозҳои духиёй, хулоса ки хела хела чизҳои. Фақат як чӣ гуфтанем. WhatsApp дар нависонен ё ин ки занг занем. Иншааллоҳ ҳамин гуфтиҳу гапо ман зангу смс бисёртарак камтарак дертарак ҳам ҷавоб тимтона ҳадаҳаи бадум накунен. Иншааллоҳ ҳаматона ҷавоб метем, беҷавоб намемонем. Ва дар инҷа боша бародарои азиз гӯштҳои ҳалол, ҳама гӯшти тозаи дасткаш, гӯшти гӯспанд, гӯшти гов, гӯшти ҳама чи ҳастай. Дар инҷа ҳасибо, чанд намуд ҳасибо, арсиколаи тоҷикӣ, компотои тоҷикӣ, равам компота темаябо. Бuyuracağız zaten o bir reklam haber kampot firma. Gerçekten kampot. Ey multifru. Multi de ben de multi. Var mı yani? Yok. Ana şura. İcada hemen ona bir nevoy çocuk ol inşallah. Aslında bir kameraya kampot yol çekmez. Hoca kampot da çıkarı. این طرف نشونته اینا نگاه کنید اینجا چند نمود کنید برای همه همین گوی رنگ مگزینه تاجیکی ایکو مگزینه پشلخود هست ایکو خیلی کرده می‌ذارم همه نمودی دونگی هست در اینجا باشه طبق خواسته پیولا نخل لوبی برنج همه چیزا چهار نمود داریم اینجا بیا خی اینجا بیا چند نمود داریم Anlasyonka, aytıyorsun. Ne, iyi akılmasyon. اینجا با چی داره شما؟ اینجا با روبلا داره، دستور داره، با روبی سرخه داره، مرز داره، با برنج زیره داره، برنج لازر داره. چو اکی جورا خونده من هم میکنم خونده گوزده. آدم باید فروشنده خودش دانه خلاصه باید چند نمودی گوش داره؟ یاده هر شب نگه دیگه. ماشاءالله.